Оилаи акай Фахриддин ба шумо метавонад. Як муддати муайян ами баъдои охир устоди азиз маҳбас шуда буд, яъне ба ками сабабҳо 1 солу 3 моҳ, 1 сол 3 моҳ, 1 сол 5 моҳ. Ма шумо хабаргирии устод нарафтед. Газ 53 отам дошт. Оилаи мо дар тори ҳамун газ 53 хо мерафтему. Баъд гурезоам хел қаторагак мо греза мегуфтем. Ба худо қасам хӯрдам, гурӯҳи Ғарибшо мара ҳамчун устод ман Саидаҳмад Холов ина дар рӯ парони ҳам хел местам, гап мезанам. Ҳама устод ма як хеле хабар гирифтагим, ки мумкин ки ҳам тарма худаш ҳайрон шидагия. Ман қати якам якҷоя ва Дилмуродом дорам, ма Дӯстмурод. 9 моҳ истодам, 9 моҳ пас рафтам, аллакай хонамода келина. Рости гапа бугум, ҳамин Кӯчкара, Убайдуллои Садилора, Мугамбура шогирдои ма буданд, ки талабаи мактаб буданд, пеши ма меомаданд, мерафтанд. Мо ҳамроҳи Суратулло Мирзоев бо боҷе на наздида гирифтагием. Али ка мегирифтам, Мугамборо намешинохтам. Бо Мугамбо пеши мо омадад. Мақсад, дар рӯзи тӯйш мара Мугамбо 50 доллар да заказ карда, хама тоқа бурдага. Гуфт: «Гурӯҳтон зуру намерасаву манам духтари тира мегирам, ман мира хушрӯ эҳтиёт кардем, ман духтари шуморо мегирам». Ва хеле нагу, Дӯстмуроҷон, ки оташ бифаҳма, мекишад. Оташ камазист буз балай хисари ман муллоро пас зади. Гуфтан, ман ҳайрон шудам, гуфтам: «Оғои бача, инҷа фолбин нависта». Ки ман чи мулло нанавистам, инҷа фолбинои охири замон рафоат дар рӯзи тӯи уш як тӯй дар сари тахт мебаранд, ман давида меом сари тахт, инҷа бо қати арӯси хеле мекунем. Касе ки ҳамун ҳамунҷа дабуд, медона, як қариб 50 та солдат зиёд буд. Я гуфтам, мехарам ҳамин даст ҳам хел дроз кардам, ки ҳам ҷашнам гирифтем, якта хеле истибес накунам, як тазам ки ҳам танук шуд. Соли 2007 ман гирифтаму баъд 2008 сол дар Боҷон. Тӯи шумо дар куҷо гузашт, устоҷон? Албатта, дар деҳамон, дар деҳаи Сантуда. Раҳим Продакшн. Салому алайкум, дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Барномаи «Сирҳои ногуфта» манзури шумо мегардад. Меҳмони барномаи мо устоди азизи гиромиқадри мо Донжуан, яъне Дӯстмурод Шарипов. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯям, устод. Таманниёти шумо ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза моро тамошо доранд? Таманниёти мо чие? Дар асри 21, дар соли 2021 ҳама вақт ханда дар лабонашон сохранить бошаву ғаму андӯ аз дилшон удалить бошад. Ташаккури зиёд, устодҷон. Ягон бор барномаро тамошо кардагӣ ҳастен? Рости гап, тамошо кардаму аввал то охирша не. Гузаронда. Ҳар ҷое ки ба ҳамин барномаи шуморо аввал тамошо мекунӣ, рекламаошо кам ҷои даркорӣ даркориша мондагӣ. Шар нест. Мебинем, меги хам гап. Ташаккури зиёд, устодҷон. Тайёрем ба қисмати саволҷавобҳои барнома? Албатта, чаро? Якум савол ба шумо чунин дода мешавад, устоди азиз, ки оиди худтон гап мезадем, дар куҷо таваллуд шудагина, айни ҳол ба чӣ коро машғул ҳастед? Ман, рости гап, соли 1984 дар деҳаи Сангтуда, ноҳияи Данғара ба дунё омадам. То соли 2001 дар ҳамон деҳаи худ будем, дар деҳаи Сангтуда будем. Аз соли 2001 дар Душанбе шаҳр донишҷӯ шидем, то ҳозира дар Душанбе шаҳр кор ва фаъолият мекунем. Дар айни ҳол дар сирки давлатӣ кор ва фаъолият мекунем. Ташаккури зиёд, устод. Боз як саволи дигар оиди барномаи пешинае, ки ҳамроҳи яке аз чеҳраҳои шинохта, духтарчаи нозанини шумо ном гирифтагия, мешиносем, ба фикр ман? Мерафзо, Муҳаббат Мерафзо, ном асосишаю Муқаддас меган шана. Анам Муқаддас дар ӯ гуфтагия, ки ҳо, дар ҳақиқатан падари май бо ма шӯхӣ кардагиям. Ҳамин чиз ягон асоси воқеӣ дорад, устодҷон? Не, рости гап, ира ман дар телевизорам баромад кардагиам, дар телевизиони Сафина буд, баромад карда будем, ки гуфта будем, ки ин духтарака ман агар маърака дида дидам, кӯдак майдаак буд, хурдсолак буд, дидам, ки кӯдаки ҳушёрак, кӯдаки корчалонак меган, ба ман писанд омада ку, ман гирифтам ҳамчун шогирд. То ҳозира, мақсад, ҷое ки ман дар кор мешавам, дар нақшҳо, дар ролҳо даъватш мекунем, меоям, баромад мекунам, шогирд меоям. Ана ба баъдан боз гуфт, ки аввалин устоди ма Донжуанай, лекин баъдан чанд бор ма занг задам, телефоно ма ҷавоб надод, мара дубора дига дастгирӣ накард. И бобаташда чӣ мегӯяд? Намедонам, рости гап, ма ҳар ҷодаи, мақсад, ма ҷош мешава, ки оилаи хма як мода як бор мебинем. Хай, мо ҳунармандо, мара ҳам як одами фалсафашинос, як одами бузург гуфт, ки мо санъаткоро ҳамин хел одаме ҳастем, ки аз они халқем. Мо аз они оилаву аз они, мақсад, бародару акаву додаромоно, ки падару модармон шида наметонем. Мо санъаткор ки шидем, ба и ҷода ки даст задем, мо аз они халқем. Дига моро ҳамин халқ куҷое ки даъват кардем. Ман, рости гап, ина рӯзи панҷшанбе биромадагим, панҷшанбе дар Данғара будам, ҷумъа дар Билён будам, восе рафтем, рӯзи душанбе шудем, ман нав ина омадам инҷа. Омадам, оли хонам хушрӯ надорам, омадам либосум арч кардам, роз пеши шумо омадам. Ки туда додар 3-4 бора дурӯғ гуфтам, ки ина омадам, ина мерасам, ина пага. Ака дурӯғонашам гуфта бу, ина роз пеши шумо омадам. Хайр, мо санъаткоро аз они халқем. Ташаккур. Хай, ба ин саволи худмонам посух гирифтем ва чуноне ки мардум мехост ки бифаҳманд, ин саволам устоди азиз ҷавоб гардон. Ва боз ба қисмати саволҷавоб бармегардем, устод. Хай, пайдоиши гурӯҳи шумо, гурӯҳи Арабшо сар шидагиай, ҳамроҳи Фахриддини Арабшо, акаи Саъдӣ. Хай, гурӯҳ падонда бениҳоят одам бисёр буд, ҳар одам омад рафт, омад рафт, ҳамин хел гурӯҳ шумо. Дар гурӯҳи мо, ма мегум, тани ягон кас омада рафтагӣ нест. Мо ҳамин 5 нафар будем, ҳамин 5 нафар истодагим. Ҳамон вақти 2001 то ҳозира гурӯҳи мо ягон кас омада нарафта. Чанд омадаам, ма мегум, ки ҳама шогирдои ман, ҳамаша ма қабул кардагим. Ба Фахриддин меомадан, гурӯҳ монда хуш намешинам, меомадан, ман худам мақсад калонӣ мекардам, мерафтем, клип мегирифтем, ки ягон роли хурди, ягон ҷое ки дар кор буд, бозӣ мекарданад, тамом. Иминои гурӯҳ монда хуш намекардем. 5 кас ки будем? Сунатулло Мирзоев, Комилҷон Бердиев, Саъди Исмоилов ва Фахриддин Багаеву ман, Дӯстмурод Шарипов, 5 нафар будем. Мо гурӯҳи Арабшо аз рӯзи азал бо шӯхиҳо омадаем. А Р А Б Ш О. Мақсад ки мо ҳамамон бачаҳои хушдилонем, бачаҳои чӯҷаи заринем, бачаҳои андалебем. Мо солҳои пеш, ростига, мақсад телевизионам кам дар кам, ҳамун соло мардум тамошо мекарданд. Ҳамун соли 96-ум сол буд то 2001 мо дар чӯҷаи зарину, дар хушдилону, дар дигар дигар барномаҳо баромад мекардем. Вақте ки ман донишгоҳ омадем, донишгоҳи давлати санъати тоҷик, ҳамроҳ ма дидам, Комилҷонро дидам, ки дига мақсад устод Ҳасани Чила буданд дар чӯҷаи зарин, дига дига устодо буданд, ма ёро медидем, мешинохтем. Мақсад дар мо як ноҳия ки будем, мақсад ай Данғара, мо вилоятӣ меомадем, дар Қурғонтепа баромад мекардем, бояд шаҳрӣ мешид, Душанбе меомадем. Мо ростига бам бачаҳои хушдилон ки будем, бачаҳои чӯҷаи зарин мегуфтанд, мо ҳамин вақташ мақсад якҷоя будем. Ташаккур зиёд. Бо ба ин қисмати гурӯҳ бармегардем. Як саволи дига оидаи акаи Фахриддин ба шумо метавонам. Як муддати муайян, ами баъдои охир, устоди азиз маҳбас шуда буд, яъне ба ками сабабҳо 1 солу 3 моҳ, 1 солу 3 моҳ, 1 солу 5 моҳ. Дар барнома мо овардимаш, суҳбат кард, ҳамаро гуфт: дар 1 солу 5 моҳ ягон рафиқ, ягон дӯсти ма ба аёдати ман наёмад. Маҳз ҳамчунин ҳамаи шуморо ҳам гуфт, ки мақсад омадагӣ нест. Чӣ ба шумо мегӯем, ки мо 5 кас гурӯҳи Арабшо будем, як сар баровардагӣ будем, ма шумо хабаргирии устод нарафтед? Ҳамин як гапа мегӯм, бародар. Ман 2 сол рафтам, хизмати модар ватан кардам. Тамоми санъаткоро омадан, мара дар худи Хуҷанд будам, кадоме ки тӯй мерафт, Файзали Фозилов миннатдорум, Сироҷиддин Фозилов миннатдорум, дигар дигар бародарое ки рафтан, мара хабар гирифтан, мара ҷавоб гирифтан. Командиром омадем, мақсад 2-3 рӯз дар Хуҷанд, дар Чкаловск, мақсад тӯй гузарондем, тамошо кардем, истироҳат кардем. Ҳамин дар ҳама ҷо мард будан дар кор, ака. Мард ки бошӣ, як кас меои, хабарат мегирад. Мардонавор рафтор кардан дар корай. Чӣ ман чӣ хел бифаҳмонам шуморо? Сирҳои ногуфта открыто гап зад. Озод гап зад, озод рӯшан гап мезанам. Ман ҳамин мардак бошӣ, дил як кас месӯзам, меои, хабарат мегирам. Дар вақт мардӣ карда бошӣ, даста як каса гирифта бошӣ, меоян, даста мегиранд, мега ку додагита бигӣ. Додӣ, як кас метиҳад, надодӣ, ҳеҷ ке неметиҳад. Ира бояд мардума мефаҳма, ҳама мефаҳма, тамом. Ҳамин ман мегӯм, ки мардак пӯшидан дар кор, тамом. Мард бошӣ дар любой ҷо. Мақсади гапи шумо, 2 соле ки шумо дар хизмати давлатӣ будем, ягон бор, яъне устод Арабшо, яъне Фахриддин, ба назди шумо ба аёдати шумо омадагӣ нестай? Такой ответ меганам, шумо ҳамчунин. Ман чӣ ҷои дурӯғ шавед? Ман ба худо, ина ба худо қасам хӯрдам, гурӯҳи Ғарибшо мара ҳамчун устод ман Саидаҳмад Холов, ина дар рӯ парони ҳам хел местам, гап мезанам. Ҳама устода ман як хеле хабар гирифтагим, ки мумкин ки ҳам терма худаш ҳайрон шидагия. Дарах надорад. Не, мардак ҳам хеле хабаре гирифтагим устода, ки ҳамунҷо ҳам ҷои ҳамида буд, ман метавонистам, ки ҳама хел барам, хабар бигирам. Бо як гапи дига, ки раиси ҳамун маҳбас як деҳаи мо ай. Ман ҳозир нахе занг мезанам, мара мерам, пешвоз мегирам. Яъне ҳамон ҳолате ки акай Фахриддинам дар маҳбас буд, акай Саидаҳмад ҳам, шумо ба аёдати акай Саидаҳмад рафтед? Саидаҳмад буромадаку, баъд идромад. Ман Саидаҳмада рафтам, устода хабар гирифтам, бо албатта хайр, бо дасти баланд, бо сари баланд рафтем, устода хабар гирифтем. Ин рӯзо ку дар сари ҳама, вақте ки ман хизмат рафтам, хизматам як 50% маҳбас бигем, хизматам, хизмати модар ватанам. Ба ёру дӯст зор меша ки як ҳама тарафаҳо. Барои ҳамқа дар ҳама ҷо мард будан дар кор. Ай пушти мард ҳама мехезад, номард кишида, ай пушти номард ҳеч ки намехезад. Устоди азиз, аз овони кӯдакӣ сар мекунем. Камтар оиди кӯдакӣ худ гап мезадӣ, ки чӣ хел азоб буд, чӣ хел машаққатҳои зиндагӣ буд. Ай хурдӣ орзу дошт, ки ман ҳамин хел донжуан мешавам, ҳамин идеё, ҳамин корро дар дили шумо буданд? Айёни хурдӣ, рости гап, ман бачаи нақлҳои падару модар ё ки ҳамсинфон бениҳоят ман бачаи шух будам. Ака, дар ёдам несту, лекин азоб да буги, азоб. Мақсад ки ҳамин дар ёдам аста, ки соли ҷанг буд, грезо омадан, ҳама масҷиду мактабу ба хонаи мо да ҷо шиданд. Мо худмон, оиламон дар тори бортавои мо хоб будем. Газ 53 отам дошт, оилаи мо дар тори ҳамун газ 53 хоб мерафтему. Баъд грезоам хел қаторак, мо греза мегуфтем, мақсад ки шаҳри Бохтар, Қурғонтепаи пештара, Бохтари ҳозира, греза шида рафта буданд, дар хонаи мо буданд. Баъд ранги тӯй буд хонаи мо, ҳар рӯз ранги тӯй. Баъд хай очаҳомон ҳар рӯзе гира мекарданд. Мо кӯдаки беадаб, хай мо ёш будем, кӯдак будем, ҳар рӯз ранги тӯй. Баъд модарамон монда мешид. Акаи калоним, дар ёдам аста, ки моро ҳисоб мекард, 40-та, 50-та кӯдак будем, ҳисоб мекард, лави дарё мебурд. Дар онҷа лави дарё да иқа бозӣ мекардем, иқа бозӣ мекардем, иқа як соат, 2 соат, ки дар инҷа модарамон хоравам баъзуру мақсад нороҳат накунем, мақсад фикри худшона ё кунанд. Бо ака мауси ҳисоб карда меовард, ки мақсад ягонтон ода ой нашида бошем ё ки ягонтамон гум нашида бошем гуфта, бо ҳисоб мекард, мегуфт: «Ҳаматон ҳастем, биёед». Баъдам хеле, рости гап, як 4 моҳ ҳам хеле гузашт. Омад, омади зимистон шуд. Баъд отаимам хеле мардаки кордида, корчалон. Баъд заминои бобогимон мегуфтанд, Ҷилдара гуфтари ҷо. Баъд ҳамонҷо кӯчидем, рафтем. Гуфт, ки дигар намешава. Ҳамҷо омадем. Баъд мада мурғ гирифта додаку, акаи дигарим да гӯспанду буз гирифта дод, акаи дигарим да гов. Мақсад, ҳар кас ай қафои кори худаш. Баъд намедонам, байни як сол, дар ёдум нест, байни як сол, 2 солда, мақсад, мурғҳои ман бисёр шид. Ман тих ҷамъ мекардам, меовардам. Пеши мода ГЭС буд самтуда. Як вақто урусо, намедонам, кор мекардан, намекардан, ранге ки кор набудаку, қаравулӣ мекардан ҳамонҷора. Баъд ман меовардам тухморо, дар баё мефурӯхтум, пул мекардам, мақсад, зиндагимонро пеш мебурдему боиса либос мехаридем барои мактаб. Мақсад, ки мактабам, отаи манам хеле буд, ки мегуфт: «Бачам, бихонем, бихонем, ки хеле намешава». Ман худам, мегуфт, диплом надорум. Мақсад, гуфт, ки отаи ман мегуфт, шансое ки мада омада, ба забони русӣ када гап занем, ҳолатҳое ки мада омада, мега, агар ман диплом медоштум, ман чӣ чӣ коро мекардам. Ман агар, мегуфт, диплом, то ҳозир отам ҳамин гапа мега, ки агар ман диплом медоштум, ҳозир отаи ман раиси маҳалла, болои 13 раисда бо раиси маҳалла отаи ман ҳозир, ки 81 сола мусофида. Мақсад, мегам, ман агар як дипломи, маълумоти олӣ медоштум, ман медонам, ки чӣ кор кунам дар ҳамин ҷамъияту дар ҳамин замона. Мақсад, барам хоҳам гуфт, фақат бихонем, бихонем. Рости гап, мо хушрӯ намехондем, хайр, шароит набуд. Ана масъалае гуфте, ки дар вақти кӯдакӣ ба чӣ коро машғул будем, ба рости гап, ҳамин замоне мешид, ки мақсад, молвонӣ мерафтем, хати акам мерафтем. Бовар мекунед, азобое мекашидем, ки хеле азобохӣ ба гуфтан, касе ки молвонӣ карда дар хурдсолӣ иши, вақте ки калон мешӣ, одам ба ақл мешӣ дигаю, некем дар хурдсолӣ молвонӣ мекунӣ дигай. Мақсад, мо намедонистем, ки мол айҷа сар битему, барем авусу бистем, мол меоя, мегардонем. Хелиша намефаҳмидем. Мо ҳам дими мол мегаштем, ҷош меомад, гира мекардем, ҳезум мекашидем. Хай, дар азоб буги, дар қинӣ буги, азобе ки ма кашидагим, фикр мекунам, ки ҳеҷ ке накашида. Бо роҳате ки ма дидам, бо фикр мекунам, ки ҳеҷ ке хеле роҳат накарда. Вақт барои чи ки мо кор мекардем, ҳезум мекашидем, молҳол доштем, молҳолмонро мефурӯхтему, мақсад, либоси мактабӣ мехаридем, меомадем дар мактаб ҳама бачаҳои пеш. Мақсад, ман хати акам будам. На, фикр мекунам, да ҳамун солое ки буд, ҳамун солои мудҳишу, мақсад, нанговар буд. Мо асп қати меомадем, аспу хар қати меомадем мактаб да. Мақсад, аспомонро дар берун агар мо аз 3-4 километр раҳ меомадем, аз сари заминмон меомадем, мактабмонро мехондем, бо аспмон сор мешидем, мерафтем. Мақсад, боз сари замин. Боз сари замин, ҳамун кору бормон, айқафои ҳамун кору бор. Тӯли ҳамин то мактаби миёнаро буд карданам, ман, мақсад, дар дуруни азобу заҳмат будем. Но ҳамон азобу заҳматҳоро нигоҳ накарда, мо хондем. ба сари баланд аттестата гирифтем, омадем Душанбе, Душанбеда дохил шидем. Як гапи дигара мегӯм, ки ман Душанбеда омадам, ҳамин соли 2001 буд, оқад дуре набуд, соли 2001 буд. Ин Душанбеда ма омадам, дар хобгоҳи институти санъат хона гирифтам, мақсад ки зиндагӣ кардам. 9 моҳ истодам, 9 моҳ пас рафтам, аллакай хонамон келина. Мегӯм, кия? Мега, зани ака, ки мақсад ақад якам якҷоя калон шидагӣ. Ҳамин хел замоно буд. Иро ба гуфтам, ҳар кас шӯхӣ мефаҳмад. Ман қати якам якҷоя ва Дилмуродом дорам, ма Дӯстмурод якҷоя калон шидем, як либос ҳардумон мепӯшидем. Дар рӯзи туюш, яъне дар рӯзи хирсандиш, ту дар бараш набуди, яъне? Бале. Ба кадом сабаб тура хабар накардан? Ё вақт телефони мобилӣ набуд, занг набуд? Деҳаи мода ягон, ман фикр мекунам, ки ҳам деҳаи мо ягон кас дар Душанбе набуд. Будака ман ваёро намедидум, намешинохтум. Ҳамин 9 моҳ ма омадам, истодам, 9 моҳ пас рафтам, ки аллакай хонумода келим, ки хирсандии ман ҳамон будага дар ҳаёт, ки бояд ту якам да бошам. Ана меха дар дилам аст, дига тамоман ягон чира дар дилам гирифтагӣ нестуму ягон чира и дар дили ман нест. Шукри худо, оли акам се бача дорам, туи бачаҳои акамда маро гуфта хирсандӣ мекунам, агар зинда бошам. Иншаалло, иншаалло, ҳамаш мешава, устод. Яъне сахтиҳои зиндагие, ки то ҳоз дар ёди ту буромадагӣ нестай, бояд дар рӯзи хирсандӣ ҳамун бояд дар барш месодӣ, ки я нунам ду пара мекарда мехӯрдан, я попширам ду кас мепӯшидан, я катарам ду кас, ҳама вақт акаву додарам де, ки ранги дӯсту рафиқ будем, на байни шумо тари и акаи додари тари гап набуд. Беҳтарин, устод. Институти санъат буд кардагӣ, устод? Бале. Диплом гирифтагӣ? Албатта, актёр драма ва кино хонда буд кардем. Дар вақти оҳони кӯдакӣ то вақти мактабӣ ягон ишқу ошиқи мактабӣ доштӣ? Не. Набуд? Не, не. Ҳатто ба фикрам ҳақлам намегирифт, чунда и хеле гапи ишқу ошиқи ҳисоби зиндагӣ, ҳисоби кор. Вақт набуд, намедонам, умуман и корро то дуюм курсим, балки сеюм курсим, ман и хеле корҳоро умуман ё ақлам намегирифт, ё ки умуман дидагӣ нестам. Айни ҳол чанд солаи, устод? Ман инами 28-уми ноябрда 36-а буд кардам, акини 37-та қадам мондам. Яъне 37 солае, на? Бале. Институти санъат дохил шиден, аями гурӯҳи Арабшо ягон нафараш ҳамроҳи худ мехонд дар гурӯҳи худтон, ё баъдан шумо шиносидем байни якдигар? Комилҷон Бердиев, Сунатулло Мирзоев, мо ҳар се ҳамкурс ҳастем. Як факултет мехондем? Актёр драма ва кино мехондем. Саъдӣ ва Фахриддин ва ё барандаҳои ҳамун донишкада буданд, баранда буданд дар ҳамун институт вақте ки Яъне шумо пештар? Як курс ҳамо пешам, як курс ҳамо пеш. Ҳамин пайдошавии гурӯҳи Арабшо идея кӣ буд? Рости гап, мо вақте ки ҳамин донишкада омадем соли 2001, Саъди қади Фахриддин, рӯзи 9 сентябр буд, рӯзи 9 сентябр дар ҳамун май баромад шид ва ду нафар баранда будану мо се кас бачаҳои бригада ташкил кардем. Мо бачаҳое ки чуҷаи заринда ки бидем якҷоя, мо медонистем, ки чӣ кор кардан дар кор. Дарав маслиҳат кардему, байни як рӯзда маслиҳат кардем, як саҳна кардем бо номи бригада. Баъд вай ду кас баранда будану мо се кас баромад мекардем ва ё мақсад мегуфтанд, лётчика бозӣ мекарданд. Ду кас мегуфтанд: «Паридем, ана паридем, дар тори Ҳиндустонем, як тарахти рақси ҳиндӣ», мегуфтанд. Баъд раққосҳо мебиромаданд, рақси ҳиндӣ мекарданд. Баъд мегуфтанд: «Ана тори, мақсад, Тоҷикистон омадем, як суруди тоҷикӣ». Баъд мегуфтанд: «Иҷа куҷо? Э, тори институти санъат даем, э, тори институти санъат даем». Ана бачаҳои институти санъат мебуранд ку, ба мо се нафар мебуромадем, механдондем. Ҳамон программаи мо, ҳам программае ки мо иҷа дар устод Мирахмедов мондагӣ буданд, ҳам программаи мо писанд омад. Дар вилояти Хатлон рафтем, дар Қурғонтепа, дар Кӯлоби Бӯстонӣ, дар дигар дигар ҷо мо ҳамин программара рафтем, баромад кардем. Яъне намоиш? Гузоштем ҳамин программае, ки устод мондагӣ буд. Баъд вақте ки ваё барандагӣ мекарданд, мо ҳаҷнигор ки будем, дига имон ба имон часпоиш кардем. Ваё ҳар як баромада мода ҳамуҷо да чӣ хел мавзӯи озод ворем баромад мекардем мо якҷоя. Ва ду нафар мо ягон гап мегуфтан, мо се кас ҳайсам хелеам хелеам хеле шидем якҷоя. Дигар ки ҷое ки мерафтем, дигарро намебурдан, ҳам 5 нафари моро мегирифтан, мебурдан, мақсад баромад мекардем. Баъд оҳиста оҳиста дидан ки мо ҳам баромад мекунем, ҳамин донишкада меомадан, моро тӯй мебурдан, маъракаҳо дига мебурдан. Исусу ба мо гуфтем ки чӣ хеле мешава, мо бачаҳои бригадаему, акномона бригада мегуфтан, бачаҳои бригада. Бригада шумо будена, Саъдӣ? Не, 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 ман, Сунатулло, Комил, се нафари мо. Ана Саъдӣ қати Фахриддин ва ду нафар баранда будан. Барандаи ҳамун ҳар як барномае мешид, чӣ консерте мешид, чӣ барномае мешид, ва баранда буданд. Баъд ҳамин байни як сол нагзашта мо аллакай якҷоя шидем, якҷо шидем. Баъд рости гап дар ёдам аста ки пеши Убайдулло Раҷаб рафтан, гуфтанд ки мо ҳам хеле як гурӯҳ ташкил кардем, чӣ ном бимонем? Ва вай гуфт ки тоҷикони навбаромад бимонед. Ва ғуруби азрозил гуфтанд, ғуруби азозил бимонед, кимчи кимчи чанд номо мондан. Баъди Саъдӣ бисёр ҳамун Ғарибшоро тақлид мекард, Бахтиёр Раҳимовро тақлид мекард. Ва чӣ коре мекард? Ҳамун тақлиди ҳамонро мекард. Мақсад дар дигар ҷо мерафтем, тақлиди ҳамонро мекард, мардумро механдондад. Ва гуфт ки биё маслиҳат мекунем, гуфт Ғарибшо хумон мекунем, Арабшо. Арабшо ба мақсад гуфтем ки ӯ вақто ҳам хел барои як ном мондан чанд моҳҳо медавидӣ ки маънеи номот чияю чӣ кор, ҳар як калима, ҳар як мазмуни ҳар як гурӯҳро фаҳмем. Бояд ки мо моро бигӯянд ки Арабшо чӣ маъне дорад, мо бояд ҷавоби худмонро дода битонем. Ба кофтем, кофтем, ёфтем ки А Р А Б Ш О, аз рӯзи азал бо шӯхиҳо омадаи. Мақсад ҳами ҳамонро ҷобаҷо кардем, устодоро саволҷавоб кардем. Устод Мирахмедов, устод Сангов буда, Тағоимурод Розиқов буд. Тағоимурод Розиқов ҳеҷ ризо набуд мо гурӯҳ кунем, мегуфт не, корои мақсад чия, кӯдакия, накунед ин коротонҳо. Ки хай ҳамон вақт, ҳамон шаб рӯз мардум ҳамин чиза талаб мекард. Охи мо мақсад ки дар ҳамин хобгоҳ местодем, моро меомадан, ай хобгоҳ мегирифтан, тӯй мебурдан, ай тӯй дигари тӯй, ай тӯй дигари тӯй. Ҳамон замоне буд ки ҳамин инам хел тӯй болои тӯй будада то соли 2008. Дига мо намедонем чӣ хеле шид, чӣ хеле нашид. Иса телевизионҳо мекашидан, мебурдан мона, телевизионҳо қади баромад мекардем, базми ҷавонӣ доштем. Дига ҳамин ҳама ҷода пеши кор ҳуй, айни бачагӣ, айни ҷавонӣ, мақсад айни безанӣ, айни бекоримон буд. Мақсад фақат меомадем донишгоҳ, да мактабмонро мехондам, дарсмонро мехондему бо қафои санъату ҳунар. Яъне номгузории группаи Арабшо аз ҷониби акаи Саъдӣ пешниҳод шидагӣ. Ташаккури зиёд, устодҷон. Бениҳоят фаҳмидем ки группаи Арабшо идеяи кӣ будай, номгузорӣ аз ҷониби кӣ шидагиай. Саволи дигар ба шумо чунин дода мешавад ки дар институти санъат чанд сол хондем? Ман ростига 5 сол хондем, хатм кардем. Дар ҳамон вақти экзамино камтарак хаякам, чӣ хел бигем, ака хумон ба хумона ҳаста ку звёзди болез мехапан ку, мо ҳамтари шидем. Дигар мақсад ба имтиҳонҳо нарафтем. Дар шаҳри Бохтару дар дигар ҷоҳо консерт мондем, дар Қумсангиру дар Панҷу, консерт ба консерт пул кор карда гаштем. Ростига диплом дар ёдтон назад? Диплом дига дар ёдмон назад, донишкада дар ёдмон назад. Ам хеле шидем, ростига имтиҳонҳо наёмадем. Дига мора мақсад чӣ карданам, як экзамена насупоридем, маҳорати актёрӣ, ки чизи дар кори мо оиди ихтисоси ихтисоси худмода насупоридем амура. Ман рости гап, дигар бачаҳои мо ихтисоса супориданд, дипломошона гирифтанд, рафтанд мақсад театр ба театр, нимаш дар Данғара, театри Данғара рафт кор кард, нимаш дигаву дига ҷода. Мо се нафар нагирифтем дига дипломомона. Баъд дар ин байн рости гап ман то 2008 гуфтам ку, дига намедонем чӣ хеле рӯзомон гузашт, чӣ хеле ҳаётмон гузашт. Дига фақат дар байни халқ пару пар, даву дав, фақат хушиву хурсандӣ, ханда. Рости гап баъд дар ин байн ман занг гирифтам боҷам Сунатулло Мирзоев. Шумо ҳамроҳи Сунатулло Мирзоев бо боҷе на наздида гирифтагӣ? О, рости гап гуфтам ку, мақсад на ишқу ошиқера бу бурдагӣ набудам, ягон чи, ягон ошиқам шидагӣ набудам. Баъд рости гап дар фабрикаи ширин мешитем, дар фабрикаи ширин. Баъд як ду духтараки ҳамсоя майда майдаак будан, ҳамунҷо хонаҳоро мақсадам беруноро мерафтанд. Мегӯянд ку духтар дар як баҳор калон мешавад, мегӯям дар ҳақиқат роста. Баъд ҳамунҷоро мерафтанд, мегаштанд, аҳамиятам намедодем мо шумо ба кору бормон. Баъд ҳамин Сунатулло Мирзоев ҳам боҷам гуфт ки ҳамин духтарои ҳамсоя дидӣ? Гуфт на, баҳор шида, ку баҳор дар дарахтҳо сабз шидисам. Гуфт дидӣ, мегӯянд ки духтар дар як баҳор калон мешавад, иро бигӯ духтарои ҳамсоя мо чӣ хел калон шидиянд. Дигар ман рости гап гуфтам ку, ҳамин шӯхӣ мекардам. Ба очуша дидам, очаш дар поён, гуфтам ки хола, манам духтари тира мегирам, ман мира хушро эҳтиёт кардем, ман духтари шуморо мегирам. Гуфт э хеле нагу дӯстмуроҷон, ки оташ бифаҳма мекушад, оташ камазист буз балай хисари ман. Гуфт ҳо, нафаҳм ки вақт додар доштан. Дихчон арда апа хоҳар, духтари калонан, додарашон майда майда будан. Соло ози мебинед, се таи мо шикафан он вақто мешидан, моро як мушта мекуштанд. Ванде ма ҳамин шӯхӣ карда гуфт, ки илтимос, гапа нагӯ, ки агар оташ бифаҳма, бовар кар, мекушатона. Ки ҳамин хеле гапҳои моро шинидан ку кӯдако. Дига майда майда, мақсад, ҳар як берун баромада, кай мисол партои мерим, фалон соат, мақсад, фалон, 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 ба ҳамта ошиқира сар кардем. Ва майдаак будан. Рости гап, мо намедонам, 3,5-4 сол гаштем. 3,5-4 сол ма қати апаш гаштам, боҷам қати хоҳараш. Яъне лаззати ишқи ошиқира фаҳмидед? Шувак лаззати ай ошиқиам хеле даволидем, ки ҳам ба ҳазор ошиқира кардем тӯли 4 сол бигем. Ва ман соли 2007 оиладор шидам. Аввал шумо гирифтед? Аввал ман гирифтам, соли 2007 ман гирифтаму баъд 2008-ум сол баъд боҷам. Тӯи шумо дар куҷо гузашт, устоҷон? Албатта, дар деҳамон, дар деҳаи Сантуда. Рақсу бозӣ кӣ будан? Ака, мақсад, хумон мегем, главный офис мо ки буд? Главный офиси мо Меҳрубони Равшан буд, шодравон худро Суҳроби Сафарзод буда ку. Дигар хеле офиза бисёр будан, бародаро бисёр будан. Аллакай вақте ки шумо занг гирифтен, группаи шумо шинохта буд, ҳаҷмнигоро, санъаткоро қадр мекардан, ҳурмат мекардан, омадагӣ буданд дар маҳфили шумо, яъне рӯзи фаромӯшнашавандаи шумо. Баъд аз он ки ишқу ошиқӣ сар шид, як кас қатъи анҷом ё боз сар карда ишқу ошиқӣ ягон дига ба ҷои буд? Мара, рости гап, ина дар роло мебинанд, дар коро мебинанд, дар исусу. Ма, алҳамдулилло, худоро шукр мегӯем, ки якта никоҳ дорам, ам якта зан гирифтагим, тамом. Мара дар ҷой бибинанд, ду зана, се зана гуфта қатим гап занам вақташ. Ман рости гап мегӯям, як худовандам бикшам, як бахати бикшам, якта. Дар бисёр барномаҳо Рафоат зани дуюми Донжуанай, Рафоат зани сеюми Донжуанай, ҳамин хел гапҳо мегӯянд. Ҳамин ягон асоси воқеӣ дорад? Не, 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 асоси воқеӣ умуман надорад. Барои чӣ ки мо ҳамкорем, мо дӯстем. Ма дар либо ҷо занак гусу биши мегӯм, мисол, дар кӯчаҳоам, дар ҳама ҷо мо шӯхӣ мекунем. Мақсад, ман беғарз аи Рафоат бо чанд касои дигар, ки ба ёрам занак мегӯм, мақсад, ина меҳрангез аста, бо дигаву дига чанд касое ки қатим рол бозӣ мекунанд, дар киноу дар клипо рол бозӣ мекунанд, ман ба ёра дар ҳам қади кӯчам шӯхӣ мекунам: «Эй занак, биё, биё, мошини мада биши, занак, ай исусу». Ҳам мегем, хумун ба хумун шӯхӣ мекунем, лекин ман ҳамаш қати дӯст ҳастам. Ман вақте ки дӯст кишидам, дар дӯст хиёнат намекунам. Ман айма хиёнаткор намебирояд. Бояд ҳамин дӯст бош, мегӯям, дӯсти безалал бош. Мақсад, бо ман қати чӣ мекунам, кавалерошон, қати шувошон, бо ман қати бисёр ошно мешавам, ошнои бисёр. Аввалин шиносшоии шумо ҳамроҳи Рафоат дар куҷо шидаги? Рафоат дар рӯзи тӯюш, як тӯй дар Кадом тӯй? Якум, дуюм, сеюмаш? Акма, рости гап, намедонам. Ҳамин Рӯзибеки Файзалӣ қадима тӯй мерам, гуфт, ки дӯстморо тӯй, тӯёро ман бисёр вақт менависам, фалон рӯз тӯй навистем. Баъд рафтем дар тарабхона, дунё мегӯям, унҷа буд, ба фикрам. Колхози Россия. Колхози Россия даромадем. Хай, дар онҷа баъд ҳама, ман дар тарабхона бисёр вақт мерам, баромад мекунам, тарабхонаодам бисёр вақт кор мекунам. Мақсад, шартнома дорам тарабхона қади, пеш аз соли нав мерам дар тарабхона, раисош қади шартнома мекунам. Ва онҷо мисол ҳар тарабхона 5 та, 10 та раққоса дорам, қати ҳами ҳамон ёру рафиқем, дӯстем, ошноем, мақсад, қати ҳама шӯхӣ мекунем. Баъд ҳамон раққосае ки ман қачон шӯхӣ мекунам, ман, рости гап, Рафоата дидагиам набудам, намешинохтамаш. Ҳамонҷо баъд ҳамон раққосаро дидам, шинохтам: «Э, чӣ хеле шумо созтин?» Гуфт: «Як дугонамон шу кардиста». Ҳамон раққоса гуфтам: «Дугонатон кия бу?» Гуфтан: «Як дугонамон Рафоат ном дора, шу кардиста». Ки ман омад, мақсад, вай мара хел мешинохта, мақсад, медониста, ки ман иҷода меом, шӯхӣ кардам. Ҳамон рӯзое ки ман рафтам, вай набудаёам хеле. Яъне ягон вақт муносиб нашуда, ки шумо ҳамроҳи якдигар? Во нахӯрда будем. Баъд дар рӯзи тӯюш ба гуфт, ки ҳамхелӣ гуфт: «И шаҳи ман наёмада». Гуфтем: «Ҳеҷ гап не, ман худам шаҳ мешам». Мо как раз нагуфтем, касону бурук дорам, ман худам шаҳ мешам. Шӯхӣ кардем. Баъд мара ҳамон дугона гуфтан, ки як мардаки эронӣ ҳамин Рафоата, мақсад, ба занӣ гирифтеста. Хай, мо гуфтем, бо хуб ам тӯй боша, тамошо боша. Мо гуфти рӯзо хурсандӣ, хурсандӣ, ки ба мақсад шуш дер кард. Ман инҷода барандагӣ мекунам, сари тахт мебарам, ман давида меом сари тахт, инҷода бо қати арӯси хеле мекунем. Ҳами шӯхӣ кардем, хандидем. Унҷода дидем, ки ҳама ҳамкоро мо бисёр, хешу таборода, ҳама ҳамкоро бисёр будем. Дига ака, дига чиро, ҳама санъаткоро. Дига, мақсад, ҳамон рӯз шинос шидем. Айбан як моҳ гузашт, ки ман занг зад, ки дӯстмурод, мақсад, дар куҷо бибинам та? Ман қати шум. Ман гуфтам, ман пеши сердай марҳамат ба ҷои тон. Баъд омад, қати шуш ба шуш салом алейк кардем. Гуфтам: «Тинҷа, ака, чӣ хизмат кардам?» Гуфт: «Ман, мақсад, шуморо дастгирӣ мекунам, амира, мақсад, Ягон кино да, ягон клип да, ягон чи мақсад бикунем. Гуфтум, хоб, мақсад мекунем. Баъд якум ҳамун рӯз худш ай саҳначаҳо сар кардем, саҳначаи ҳаҷвӣ кардему исусу. Яъне бо иҷозати шавҳари? Баъд, рости гап, оҳиста оҳиста баъд мо мақсад саҳначао, клипҳо, киноҳо да гузаштан гирифтем. Ҳар рӯз хабар шудем, ки шуш чи намедонам, дар ҳами Эрон чӣ гуноҳе дошта, чӣ коре буда, ки дар ҳами Эрон рафта, Эрон да қапиданаш, маҳкам кардиан, шуш дар тирма. Яъне айни ҳол шуш дар тирма. Суруде ки зангирон, қисми чандум ша охирон бор хонде? Ҳашт. Қисми ҳаштам. Чӣ ба қисми ҳафтумаш да дизайн дар сурати Рафоат мондагӣ буда, Рафоат худаш набуд? Вай мақсад, ки мо ҳунармандон як роҳ дорем барои иҷа ба уҷара рафтан, бояд байна қадам мондан дар кор кун, бояд қадаморо пур карда, резко уҷа хез карда наметонем, майда майда қадам зада, қадам зада мерим. Мақсад, ки ма дар ин байнам дар як клипи дигамам Рафоат набуд. Мақсад, ҳамин коре ки мо мекунем, ҳамо ба мақсад расидан, мақсад, ки барои мақсад расидан як ҷошта гуфтем, мурдай, мақсад, бо то додем, овардем, рӯҳуш омада ку. И ҳам хеле ҳами эҷоде ки ман худам истодам, фикр кардам, ҳами эҷоди ман ҳам мақсад. Яъне барои ранги туркиё гӯем, сериалша дуруст кардам. Дора? Ин мода дай не, ба фикрам, ки тамома ки ҷанбастш кардаму ин чизо талаботи замона ҳамия. Вақте ки домулозиёро тамошо мекунанд, 100 серия, мисол, пуло данидаро тамошо мекунанд, 200 серия, дигаву дига, и ҳами ин чиз талаботи замона ҳамия. Мақсад, ҳар вақте ки ман мехонам, э, ранги кинои туркӣ кардӣ, э, ранги кинои туркӣ кардӣ, комментарио да ман хеле ҳаловат мебарам. Бо ҳами як коре мекунем, ки бояд мардум як гап бигӯям. Мо гуфтем, ки мо аз они халқем, мо нуки забони мардумем, мо ҳами санъаткорон нуки забони мардумем. Бояд дар як ҷо кишиштан, айнои мо ё ғайбат кунанд, ё таъриф кунанд, ё танқид кунанд, ё як комментария бинависанд, ё бояд моро як гап бигӯянд. Ӯ ҳамун санъаткори и битарса, ки ҳамон вақта ки ягон кас ягон гап нагӯяшад, ан он вақта тарсидан дар коре, ки мақсади ка ман меҳнат кардаму меҳнати ман ба ҷое нарасид, ки мара ҳеч ка ҳечи нагуфт. Ҳамон вақте ки ай пушти гап меган, ӯ обсуждать мекунанд, ӯ кор мекунанд, ӯ чӣ хел бигӯм, фахри ҳар як санъаткоре, ки аллакай ира медонанд, ки чӣ нависесиян. Ман як каса надонам, нашносам, интереси набошам, ман ҳамуда не кор дорам, не тамошош мекунам, не ягончо менависам. Барои чи ара интересовать ҳам намекунам, корам надорам шам. Ина ман нафаҳмидам, ки дар тӯи Рафоат ҳам шаҳ шидагӣ буда, ҳам баранда. Дар ягон ҷо надидам, случайно ҳамин набуромад, ки дожон Рафоата зани дием гирифта ё хеле чизо. Хайрият, яке суратҳомон буд, ба фикрам, хай, намедонам. Хай, сурата дар дизайн мезанем. Ташаккури зиёд, дӯстоҷон. Оиди группаи Арабшо бо бармегардем, устод, барое ки ҳар намуд гап зане, ки мардумам монда нашавад, дар як ҷо суҳбат кардан, як идеяра гап задан. Ки дарозтар шид, бубуршо, ҳечи гап надорад. Шумо ҳамаш ягон ҷои дурозӣ надорад, мардум ҳам қадар гап зани каме мекунад. Пурай мухлисон, нафарон ҳастанд, ки шуморо дастгирӣ мекунанд, ҳурмат мекунанд, иззат мекунанд. Устод, гурӯҳи Арабшо дар як ҷодаи сатҳи баланд рафта сабден, устод. Баъдан бо Фахриддин группаи хича ҷидо кард, яъне Фахриддини қайтарма монд дар байн як муддати. Соле ки ман хизмат рафтам. Ҳамин хел буд, ҳамроҳи бо ина Кучкар ҳамё қати як группа карда буданд. Сабабаш дар чӣ буд, устод? Рости гапа бигӯм, ҳамин Кучкара, Убайдуллои Садлора, Мугамбура, Илҳом Муродов, хай, ошномай. Мақсад, и Кучкару ё шогирдои ма буданд, ки талабаи мактаб буданд, пеши ма меомаданд, мерафтанд. Мугамбо? Мугам ҳамаш ина пешай Мугамбо, ки пеши ма меомад, мерафт, Убайдуллои Садлову ина чӣ ном дора, ина санъатчода бозӣ мекунад ку? Алик. Алик. И бисёр пеши меомад, мерафт. Дар клипом Алик мегирифтам, Мугамборо намешинохтам, бо Мугамбо пеши мо омад. Мақсад, дар рӯзи тӯюш мара Мугамбо 50 доллар да заказ карда, хама тоқа бурдага, гуфт, гурӯҳтон зуру намерасаву, биё, мақсад. Дар тӯи шумо шинос набудем чуғот? Не, дар рӯзи тӯюш ман шинос набудам, рости гап. Ман тӯюш рафтем, гузаронем, дар рӯзи тӯюш мара заказ карда бурдага, ман заказ карда рафтагем дар рӯзи тӯюш. Баъд дар он рӯзи тӯюш гуфт: «Ака», гуфт, «ман хеле тада болельщик ам, ки мехоҳам, ки шогирди тушам». Гуфтам: «Бая шаҳр шогирди ман мешавӣ, ман туро месанҷум». О вақто мо дада буд, ҳамун соло, рости гап, 2006-ум сол буде, 2000, ба фикрам, ки ҳамин шаш буд. Баъд рафтем, дими буза гирифтан, овардан, ман хом мусофир кардам, он хом: «Ассалому алайкум, бачам, ва алайкум». Ҳала, бачам, вақто вақт соли як буд, ғотоғот буд, халто пур ҷирғот буд, бачам. Баъд дига ман як гап мегӯм ва як гап мегӯм, вақтам халқ ҳам хеле механдондем. Ма ин замин заминои ма буд, иҷода каду мекоридем, ана бодринг хати пайваст мекардем, ҳар як ҳамдала, ҳар як ҳамдала медод, гуфтам хеле шӯхӣ мекардем. Баъд гуфтам тамом, ту шогирди ман. Ҳам хеле ростига ба ман дар ин банд хизмат рафтам. Хизмат рафтам, ба як клип кардагӣ будем, қати Убайдуллои Садло, вай клипҳои духтари кангиртӣ мерад ба лаби ҷӯй, ҳамин як дута командир доштам, аз Масчо будам. Ба мегуфт Дӯстмурод, ҳамин клипи тара ма тамошо мекунам, ай хандара мебурам, беҳад камай. Ҳамин намеша ки дуросттар кунем, ҳамин ки мо иха мақсад бихандем, калтай бадай. Ҳам ҳамонҷода фикр кардам, гуфтам бадай одамое ки ҳаминро тамошо мекардиян, интересовать мекардиян, чӣ гап не, худ рӯзаш кадар мегирем, ягон вайш нестай, мақсад ки идея ҳаст, идея ҳаст. Ба ма ай хизмат омадаму ба бачаҳо хати шиштем, маслиҳат кардем, рост ҳамаша гирифтем, хонамон рафтем, Сантуда рафтем, дар Сантуда бобои Восе амакима, амакима фарёд кардам, аммо мақсад амаки, амаки родной хунай, амакима ҷани отамай. Баъд мақсад дар ям хона монда, мақсад кардем, якҷоя идея кардем, мақсад ҳам Убайдулло идея медод ки хеле кинем, хеле кинем, бо мо хумон дар ин кино чӣ қадар азоб кашидем, кинои овораи ишқ да. Хай мақсад ки ҳар як чира азоб ша бикашӣ, роҳат ша мебинӣ. Чӣ коре ҳаст, азоб бикаш, роҳат ша мебинӣ. Ира я ма гуфтагӣ нестим, ира ҳама мега ки то азоб накашӣ, роҳат намебинӣ. Ҳами хеле хайне мақсад то ҳозира якҷои кор ва фаъолият. Яъне ба идея ҳар се шумо ҳамин кино рӯи навор омада? Бале, бале. Дар тӯи Мугам гуфте ки дута шав арӯс буд, чӣ хеле дута шав арӯс буд? Вай қати акаш якҷоя зан гирифтанд. Ҳардуш дар як рӯз тӯй карданд? Дар як рӯз тӯй карданд. Мугам бачаи ёш буд, нав ҳам синфи 11 буд, кардаги будам, хеле буд ба фикрам. Баъд аю ҳамкории шумо қати устод Мугамбо сар шида? Баъд мақсад ки ман хизмат, баъд дар ин байн ман хизмат рафтам, 2 сол гаштам, омадам, вай хуша мистер Кулином кадаг. Ма мистер Бин мегуфтам, мистер Гинг мегуфтам, махума. Ака ҳар як кас бо хуча мақсад ки ҳар як кас равия дошт. Як гурӯҳ будему, бояд ҳар як кас барое ки худша отдельно шинохта канаву, мисол одинокий волк боша, ҳар як кас бояд дар гурӯҳ бояд чи худша бирасона. Мақсад на Фахриддин хуша гирифт, қайтарма кард, клипҳои қайтарма кард. Мақсад ки ҳар кас ҳамун равияи худаш қатӣ кор ба фаъолият мекард, мо ҳамамон якҷоя будем. Ман онро баъд нагуфте ки Фахриддин барои чӣ группаи нави хча баъди шумо хизмати ҳарбӣ рафтан таъсис дод? Мақсад ки як гап шид инҷа. Саъди Исмоилов федератсияи футболда кор даромад. Ана Санатулло Мирзоев шаҳри Дубай рафт. Ман хизмат рафтам. Ҳама як мурате шид ки ба парокандагӣ шид. Мақсад иҷода моро агар туё ҳам чӣ хеле солҳои пеш туй мебурдан, ҳар ҳафта мо пул кор мекардем, мо ягон ҷо тид намешидем. Дигар солам мушкил шидан гирифт, замона қиин шидан гирифт, бо мақсад ки моро туйдоро заказ кардан натонистам, гурӯҳмон якҷоя заказ меомад, я мара тоқа заказ меомад, ё Фахриддина тоқа мебурдан, ё Сунатуллоро тоқа мебурдан. Аҳли гурӯҳро намедонистанд. Дигар аҳли гурӯҳро зуршон намерасид. Мақсад ки зуршон пул мақсад дар як ҳаҷмнигор расход кардан ё ки як санъат дар иқа пул мақсад зуршон намерасид. Баъд тоқа тоқа дидем ки зури халқ намерасад, баъд тоқа тоқа туй рафтан гирифтем. Ма телевизионода якҷоя баромад мекунем, туёда тоқа тоқа мерем. Яъне парокандагии гурӯҳи шумо аз ҳисоби сатҳи зиндагӣ? На, падартараманд, ҳамин сатҳи зиндагии халқ. Мо санъаткоро ай пушти халқ боем. Ба моро мегӯянд ки ҳамин конкретно гап занам, ман як мисол да, ҳамин гапа ҳеч ка гуфтагӣ нестанд, лекин ай рӯи гапи ҳамин мардум да мега ки э шумо санъаткоро, ҳаҷмигоро наметонед ранги дига давлат. Мо ай пушти шумо боем, ҳамин шумо бой бошен, шумо зур бошен, шумо басавод бошен, мо ба саводи шумо нигоҳ карда, ба кори шумо нигоҳ карда, ба пули шумо нигоҳ карда, мо ҳамон чизҳои зуру замонавӣ мекунем. Ӯ давлат халқаш бояй, мақсад фарҳангшон бояй, ва ҳамон фарҳангу чишоно нигоҳ карда ҳамон мераванд. Ман ҳозир бихезам фарҳанге ки ина мисол устод Ҳасан чира дар театри Аҳолон кор мекунам, ман мерам дар театри ваё мешинам, тамошо мекунам, мақсад истироҳат мекунам, ҳаловат мебарам дар бозии ваё. Лекин панҷ кӯдака уҷода бишинам, ҳаму мақсад ҳам бачаҳои синфҳои 10, 11 ҳаму бар бишинам, яъне э чӣ гуфтестай, кай бас мекунам, мақсад зури саводи ҳамун намереса ки ҳамонро бифаҳма чӣ гуфтестай. Ба маҷбурем камакак паст мегирем, сода карда мефаҳмонем, ба ман мега мега, мақсад диққати вайро ҷалб мекунем. Ҳамин як хеле мекунем ки ҳамин мо санъаткорам хеле тобе метем ки бояд диққати халқа ҷамъ кунему халқа айдими худмон бибарем, майда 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 халқа барои некӣ бибарем, халқа барои хуб бибарем. Мо цели мо ҳамияй, прицели мо ҳамияй, кори мо ҳамияй ки мо камбуди ҷамоата ҷамъ мекунем, камбуди ҷомеаро ҷамъ мекунем, дар худшон мегӯем, ки мақсад ибрат бигиранд. Ман ина мақсад ҳар ҷо дар телевизорам нишон метаҳам, як муллоро мулло мегӯем, хун аку мо мулло нестам, ӯ мулло мегӯем, хун ӯ мулло нестам, ӯ ҷодугарам. Мулло дига чи? Мулло олими Қуръон мешава, олими дин мешава, ӯро мулло мегӯянд. Мулло, хуш омадӣ, бобои мулло. Ӯ дига чи? Некем ҷодугар дига чия? Ҷодугар, фолбин дига чия? Ӯ ҳеҷ вақт мулло шида наметавонад. Ӯ барои намирӯза пулшона кор мекунад. Ҳар дар телевизор нишон мета ку, дига пеши фалон мулло рафтем, ӯ муллоро нигоҳ мекунӣ, дига кокиси ӯ мулло нестам, ӯ ҷодугарам. Ӯ я пасзани номи ӯ муллоро хел мекунам. Бале, бале. Бояд мо муллоро ай фолбин фарқ кунем ҳама вақт. Барои ҳамон қадр ман як чӣ кардам, ки э, ту муллоро пас задӣ, гуфтан. Ман ҳайрон шудам, гуфтам: оғои бача, инҷа фолбин нависта. Ки ман чӣ, мулло нанавистам ку, инҷа фолбинои охири замон. Саҳнаи қатъи апай Рафоат. Фолбини охири замон. Ҳамин пеши фолбин ки рафтӣ, пеши ҳамун ҷодугар ки рафтӣ, ӯ аниқ як мақсад дорад: ё пул, ё қучоқ, тамом. Ӯ дига ягон фикр надорад, ё пул кор кунад, ё қучоқат бигирад, тамом. Яъни рафти пеши ҳамин, ина бо ман мегӯм, ки кадомед пеши фолбин мерен, пеши ҳамин ҳамун мақсад ки ҳамун ҷодугар мерен, ӯ як цель дорад: ё қучоқ, ё пул, тамом. Ӯ мулло ай китоби Қуръон метарсад, ай Худо метарсад, ай намозу рӯзаи хондагиш метарсад, хуша дар ин кор гунаҳгор намекунад. Барои ҳамин боз як бор дига мегӯм: мардум, ҳама одамои ба фарҳангин, ба маданиятен, ба саводен, мефаҳмед, муллоро ай ҷодугару фолбин фарқ кунед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд, устод. Камтар оиди хизмати ҳарбии худат суҳбат кунем. Ҳамин барнома сирҳои ногуфта, ки кушод, равшан гап занед. Ба хоҳиши дили худтон рафтен ё маҷбур сиркан қабдон? Ана ки рости гапа ман мегум, та ман як камтарак ҳамхел бачае ҳастам, ки ваемда ҳам як киҷойда бишинем, агар як аст, як санъаткоре агар бигӯя, ё ки як ҳамкори мара, ё ки як халқи мара гап зананд, ки ман тухма қапида наметавонам. Дар он ҷо шитем, гуфтанд: эй, шумо санъаткоро фақат нами хӯрден, папа када гаштен, ҳеҷ чиро дидагӣ нестен, шумо чиро дидаен, итаен, утаен, шумо санъаткоро ихелен. Ман гуфтам: ту чӣ кор кардаи? Ами ту дар ҳамин ҷомиа, дар ҳамин халқи мо чӣ кор кардӣ? Ман гуфт: хуб, агар гуфт, офитсерам, гуфт, ман хизмат мекунам халқамда, ман командирам, гуфт, мақсад, гуфт, ман хизмат мекунам. Ҳамин дар номуси ман расидак да. Ҳамин ман рафтам, хуб, ман номнавис кардам, гуфтам: мара хизмат бибарем. Бовар мекунед, мара гуфтан: э, ту хизмат намекунӣ, бара. Навистан ама чима гирифтану неге, гуфтан: ту хизмат намекунӣ, бара. Бо ҷавобам додан, омадам, гаштам хонада. Яке буд, ки як полковник занг зад, гуфт: эй бача, ту ҳамиҷода номта навистаи, гуфт, ҳамин чӣ кардаи? Гуфт, бо ҳам хеле мақсад ки гуфт, ту моро таи гап намону хел биё. Гуфт, мардак орем гап зад, ман намедонам ҳамун кия. Гуфтам: ака, мақсад ки мо хумам камкам пушаймон шидум да. Гуфтам: чӣ дар кунам, мера, мақсад бо асабом ки дар ҷош ки омад. Сари қаҳр, сари ғазаб кора кардиан. Гуфтам: эй, ҳамхел. Гуфт: эй, мардак, мардак, гуфт, мардак шиданаш дар кора. Гуфтам: тамом, ози ман миём. Намхел омадагим хона, ман, шукри Худо, зан доштум. Омадам, намхел хона, намхел либосомо бировардам, либосое ки масалан як брижак пӯшидум, як футболкак, моҳи ноябра хинакай. Намхел рафтам, нами 82 диромадам. Касе ки ҳамун ҳамунҷода буд, медона, як қариб 50-та солдат зиёд буд. Диромадам, ман хай аллакай мақсад донишгоҳро хатм кардам, инҷо ақл мерасид ҳама чида. Дара бачаҳоро ҷамъ кардам, пул мулошон ҳамаш аз дастошон гирифтум, уже калонӣ кардам, ҳаминҷа сар кардам. Гуфтум: моро як шаби дига ҳаминҷа хоб кунем, мо мезанем, трезотонро мешканем, мебурем, моро ҳозир срочно бигирем, часмо бубарем. Гуфтан: ҳамин шаб тоқат кунем, пага лелеботон мебарем. Саҳар қати хестем, бурдан, дар мошина сувор кардан, бурдан. Ҳама наму военный билетошонро дар дасти ман як сумкада додан, унҷо военный билетонро тайёр кардан, дар як сетка дар дасти ман додан. Як офитсер дига, ки айма майда буд, як лейтенант буд, намедонам ки буду, ӯ айма майда буд, ӯро ягон кас гапшам писандам намекард. Ман ҳамун командиро гуфтан: ҳамин дар ихтиёри шумо, ҳамин солдатҳо дар ихтиёри ту, гуфтан. Гуфтам: тамом, ҳамашаро баракам. Гуфтам: ҳечи гап нест, мерем, ҳамин 2 сола хизмат мекунем. Ака дили худам пура ки як сол хизмат мекунем, ака ман хондагим, гуфта, як сол хизмат мекунем, гуфта, дилам пур буд. Рост рафтем Хуҷанд. Хуҷанда фуромадем, мақсад кору боро ҳам як бача гай Фархор буда, ҳам бачаро то ҳозир мегӯм, бибинум, бахшӣ бипурсам, наидамша. Рафтум, гуфтан: э, афандия кай омада? Меган ку бихандона. Як қумат солдата, ягон кас гап намезана, ягон кас, мақсад ҳама нав рафтаги, молодой пополнение меган ура. Маладои мо либосҳои гражданский дорем. Ака, мара калам кор мекунем, ки мара либосҳо мехеле, оли ҳеч ки ҳақ надорам. Ма оли, масалан, қасамам хӯрдагӣ нестам оли. Савганди ҳарбӣ ёд кардагӣ нестед? Савганди ҳарбиам ёд кардагӣ нестам. Ба гуфтам, ки хеле кадистиян, мо наврасидаем, хеле кадистиян, ин дуруст, пас мара чӣ мегуфта бошанд? Гуфтам, оли ака, ма 2 сол ҳамҷо дорем, оли бисёр меша, ки рӯбарӯ мезанем, механдонем то охир. Билбилакат мехонам, гуфт ку, оли ку рота бигзар, ба нигоҳ хандонданам. Дигар ман хеле дар байни халқ, дар иқа тӯю иқа тамошо гаштагӣ, дигар асабонам, гуфтам, бихандонам та я, гуфтам, механдам. Ҳамин дарс ҳам хеле дроз кардам, ки ҳам ҷашнам гирифтем, якта хеле истибес накардам, як тазам, ки ҳам танук шуд. 2 сол хизмат карда буда, бачаи сергуноҳ буда, барои гуноҳош шуштан бо 2 моҳи дига манаш кардем. Ай Фархор ҳам хаша будам, ки ай Фархора бо ҷани командир чашмон буда. Командирмон, худораҳматӣ, Сайвалӣ Акрамов, Сайвалӣ, худораҳматӣ, мурд. Дар ҳами чену 25 солдат қати таркондамш ку, ҳами мо қариби буд кардани мо буд, вайра перевод кардан, овардан Душанбе. Хабарша шунидем, ки дар мақсад, ки дар ҳамун чи 25 солдат қати таркондан. Нур худо ҷои ҷаннат шава, моро падарвор нигоҳ кард. Худованди бузург ҳама вақт гуруш равшан бошад. Рости гап, дар таги дасти ҳамо мо хизмат кардем 2 сол. Мара бурда боро разведчик мондан, гуфтан, касе ки 100 анҷумани бизанад. Мара дидани хеле хароба, хиёл карданд, ки ман аҳди ягон кор намебурам, ки мо хуб айганда иҷа дохил дар маҳорати актёрӣ дарс мехондем, ката мезадем дар иҷа, мақсад ҳамин мекардем. Мужада рафтам, дидан, хай, салто палто мезадам, дарам нишон додам, ҳанаромад гирифтам, болои солдато дарам мондан, маладои папали мида. Ман 2 сол ки хизмат кардам, 6 моҳ пас маладоӣ меравам. 2 моҳ, 2 моҳ маладоиро дарс медодам дар бораи ватандӯстӣ, ватан, ватана чӣ хел дӯст доштан дар кор, чӣ хел хизмат кардан дар кор. Дилошонро рӯшан мекардам. Мақсад, вақте ки маладоӣ меравад, дилаш сиёҳ, бихоҳӣ нахоҳӣ, дилаш сиёҳ. Ман хонда буд кардагӣ будам, гаштагӣ будам, ҳамудам дили ма сиёҳ буда ку. Мақсад, бағали очаш мегирам, мебарам, албатта, дилаш сиёҳ. Ҳаму фақат мактаби мардонагӣ мегзаштам шоне, ки мақсад, мардак шидан дар кор, хизмат кардан дар кор. Бо шӯхия мекардам, ки эй духтар дар як шав занак мешавад, лекин мардак, э бача дар 2 сол мардак мешавад. Ҳамира мо бояд мардак шем, баъд барем мактаби мардонагӣ, и хела, ӯ хела, ҳам дилшонро рӯшан мекардам. 2 моҳ, 2 моҳ ма дарс мегзаштам шоне, ба маладоиро тақсим мекардам. Вақте ки қасам мехӯрданд, савганди ҳарбиро мехӯрданд, баъд часть ба часть о дигар ротода тақсимшон мекардем. Мақсад, ки ман хизматам ризоам, тӯли 2 сол хизмат кардам. Ман хиёлам, ки гуфтам ку, диплом бояд мегирифтем, наёмадем, дипломон тайёр набудай, нотайёр будай. Хизмати модар ватана буд кардем, ба сари баланд омадем. 2 сол хизмат кардем? 2 сол хизмат кардем, омадем. Баъд, мақсад, як соли дига хондам, баъд диплома гирифтам. Заочный хонди як соли дига? Очный, очный. Актёри заочный надорам, очный фақат мехонам. Хонде, баъд диплома гирифтем. Устод Шер Абдулқайсов гуфт, ман тара ба кала мегирам, гуфт, дар курси ман мехонӣ. Мақсад, бо таъриф ман мекард, ки хеле, мақсад, ки даш мебурои, ҳами корро сахт сахт қапидем, хондем, буд кардем. Ростига, афсӯс, ки дар театрҳо кор накардему, дар цирки давлатӣ кор кардем. Барои чи, устоҷон, шумо дар сомонаи Ютубам, Инстаграмдам, сайти шахсии худтон надорем? Ман аз Донжуани Арабшо нева Донжуани холӣ кардагем. Мақсад, Саъдии Арабшо, Фахриддини Арабшо, мисоли на Манижа бо пайдо шид, гурӯҳи Арабшо гуфтам, Манижаи Арабшо. Ҳар кас баъди ном тахаллуси гурӯҳи Арабшоро дар худаш гирифт. Чӣ ба маҳз шумо дар ягон баромадтон намегӯем, ки мисол ман Донжуани Арабшо, фақат Донжуан гуфта, Дустмурод Шарипов гуфта, ай номи худтон баромад мекунем? Ман як гап мегӯм: вақте ки ман қати гурӯҳмон якҷоя бошам, ай номи гурӯҳмон гап мезанам, ай номи гурӯҳмон, мақсад, кор мекунам, фаъолият мекунам. Дар куҷо бошам, мегӯм, мо бачаҳои гурӯҳи Арабшоем, панҷ нафари мо, мо бачаҳои гурӯҳи Арабшоем. Вақте ки ман кори шахсӣ мехима мекунам, вақте ман гуфта наметавонам, ки ман ай номи гурӯҳи Арабшо. Мақсад, хел ман мерам, мегӯм, ки ай номи гурӯҳи Арабшо биё, и кора кунам, ки ма гурӯҳи Арабшоем, хеле гуфта наметавонам. Мақсад, ай номи худам гап мезанаму кор ва фаъолият мекунам. Дуюмбора группашона 90% қариб таъсис доданд. Мисол, бачаҳо ҳамаш омаданд, сарҷамъ шиданд, шуморо даъват накарданд? Охир ман худам ман бачаҳоро сарҷамъ кардам, гирифтам, хонамон бурдам, ҳамон нун вум вом дар хонамон ҳамонҷа рафтем, як рӯз истодем, бачаҳоро ҷамъу гирд кардем, рафтем. Мақсад, ки мо будем, якҷоя будем, дар назари мардум мо наметофтем. Барои чӣ ки саҳнаҳои Саҳна намекардем, саҳнача намекардем. Барои чӣ намекардем? Ки барои як гурӯҳро ҷамъ кардан чӣ қадар мо да маблағ дар кор буд, ки Комила айданғара биёрем, Суната ай телевизион биёрем, ай телевизиони варзиш, мақсад Садира ай федератсияи футбол биёрем, ман ай циркам бирем. Як ҷода мо ақаллан як ҳафта вақт дар коре, ки мо ҷамъ шему, фикр кунему, ягон чизи идеяи хуб, ягон чизи наву ҷолиб халқда пешниҳод кунем. Баъде ки мақсад сомонаҳои Ютуб шид, мақсад кам кам пул даромад шид, ба ман мақсад дига бачаҳои ютуберо қати кор мекардам, блогеро, ютуберо қати кор мекардам. Баъд бачаҳоро маслиҳат додам, ки биё, бачаҳо, маслиҳат мекунем, ҷамъ мешем, камам ки боша, биё, мақсад корҳои давлатимонро кардан мегирему бо камкам кори пеш мебарем. Баъд ҷамъ шидем, ростига рафтем деҳаи мо, деҳаи Самтуда рафтем, як сутка ҷода истодем, мақсад кор кардем. Якум сарҷамон ҳамҷа бо сар шид, якҷоя будем, мо хумон якҷоя ҷамъ кардем, рафтем, баромад кардем. Фахриддин Арабшо омад? Як ҷоя будем, ҳамон якум баромадмон ҳамҷа сар шид, мақсад ҷамъ кардем. Ба инҷа ки омадем, бо мақсад ман равишоша ёд додам, қати ҳамон ютуберо шинос кардем. Шумо гуфтем, хеле коро навози кор ва фаъолият карда гаштан соза, бо мақсад мерем, якҷоя мешинем, бо Кор фаъолият кесана худ шумо дар санъати ӯ дохил нашудед, чӣ ба дар гурӯҳи ӯ дохил нашудед? Ҳамаро сарҷамъ кардена, дар як ҷо монде, бо худтон айбайна сарҷамъӣ биромадем. Ина ма ҳам як бор 10 саҳна шонда бозӣ кардем, 10 саҳна дар деҳаи Самтуда рафтем, 10 саҳнада бозӣ кардем. Ман раиси маҳалла мегӯям: ана бачаҳои зандоро истода бистем, бачаҳои безан истода бистем. Ба як Садиҷон исм медава, исм медава, исм медава. Мегӯям: э, бародар, мемонем, маҷлисмоно бигзаронем. О, бачаҳои зандор аиси, бачаҳои безан аиси. Охи чӣ иси иси давидасти? Мегӯ: худат гуфти, зандоро аиси бистам, безано аиси бистам. Ман барои қиси иси давидастам, ки ман дар фотиҳа омадам, куҷо бистем? Ти саҳнаро кардем, бано мон вум вум, ба мегӯем, ки о, бача, мо гузаштем, ира кардем, бо кадами саҳна буд. Мақсад 10-15 саҳна якҷоя кардем бар гурӯҳ мунқатӣ. Баъд омадем, бо ростига ман инем чӣ хеле бугум, вақте ки ба ё съёмка мебуроянд, ман дар корҳои худам бандам. Ана вақте ки ман мақсад саҳна мебурам, гора занг мезанам: Садиҷон, биё. Мега, ки мо дар фалон ҷо съёмка кардем, ё ки ё дига кордан, ё ки федератсия футбол бисёр Ленинобод мераванд, Ӯзбекистон мераванд, ҳар ҷо мераванд, мақсад балечики мераванд, ақафои коршонанд. Бас Сунатуллоро ёфтанаш қиинтар ка, 24 соат дар дуруни телевизиони варзиша. Ҳамин бекор бимонему, якҷоя мешавем. Он шаб якҷоя будем, ҳамон прямой эфир кардем, қариб як 50 000 одам қати рӯбарӯ дар прямой эфир гап задем. Беҳтарин. Хай, худованд сарҷамъи гурӯҳ ҳеҷ гоҳ пароканда нашавад. Не ки мутаассифона бо сар шид, як муддат якҷо кардем, бо аллакай намедонам ай чӣ ҳисоб боша, ки бо бенабайна бо акай Фахриддин бо группара чӣ хеле кардан, ки ай ҳамдигар бо ҷидо шидан, камтар нофаҳмиҳо байн шид. Қати апай Манижабону мо дар барнома даъват кардем, бо апай Манижа гашт, группа рафт, не ки акай Фахриддин не. Ай чӣ ҳисоб шумо қатиш ҳамсӯҳбат нашидед? Ҳамсӯҳбат нашидам. Баъди ҳамаи проблемаҳо якҷо шидаги? Не, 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 надидам шуна, фақат Садишонро дидиму як гап дора Сади. Гуфтем: чо кард? Бачаҳоро ҳамаша ҷамъ кардем, мо ҳам омадем, прямой эфир гуфтем, прямой эфир даштем. Ҳами Сади як гап дорам, тамом. Мақсад ки ғайбат, бачаи ғайбатчӣ нест. Ҳами нашид, мега, тамом, бо гапи худ мега, нашид. Вале бо хай хуб мешаванд, ягон вайш нест, бо иншолло ки аҷоиб мешаванд. Дар оянда чӣ мақсад доред, устодҷон? Мо ҳунармандо чӣ мақсад дорем? Мақсади мо ҳам як роҳа, ки мо ба пеша кардем, як вирусай дар дили мо, мо иро вирус мегем, як Шумо тарки вирус карда наметонед? Вай, наметонем. Балки то намбрем, баъди мурдан мо намрӯя, дар зинда будан мо намебрӯя. Вақтое буд, ки қим буд, пул намеёфтем, мақсад не тӯй буд, не маърака буд, не ягон роҳ буд, фақат ами ба зарби ҳами кори давлат ҳам хеле пул меёфтем. Мақсад ки зиндагӣ дар сатҳи паст буд. Лекин ҳамудам мара ҳамон вақто савол медоданд, ки ту фикр намекунӣ, ки ҳамин мақсад ки ҳамин корта партои, дига корта бигирӣ? Мақсад на ҳамкурсои ма бизнесмен шидам, бо ҳамкурс якҷоя хондем, а як деҳа будем ҳардумон, на Ҷамолиддину Амрам. Мақсад ҳозир магазинои детаҷа дорам, мошинои Лексусу қимату, мақсад соҳибкор шид, мақсад соҳибкор шид, пешравӣ карда. Мақсад ки ман метонистем, ки бирам, вай мара бе чуну чароғ, бе ягон фикр мара дар бараш мегирифт. Мақсад ки ман қатъиам кор мекардам, не ки ман касби хидмат ки дӯст медорам, ҳурмат. Яъне касбат даст намекашад? Не, фақатам як роҳ. Дар саҳнаое, ки бисёртар қатъи духтарон нақш меофарӣ, Байни шумо янгам ягон бор нофаҳмӣ шидагӣ ҳастай? Мақсад чи ба кидаиса на дасти тра меқапа, на чи ба қатио даст ба даст кардӣ? Ман рости гап, ай хонамон, ай оилам, ай оилавӣ хонамон нафаҳмидам, лекин ай ҳамсояомону ай комментариё мефаҳмам, ки Таҳсин ба мизани шумо. Ман рости гап, ай оилам нафаҳмидам. Ягон бор намегӯяд, чи ба қатиам даст ба даст мекунӣ? Ҳоли ягон бор нашида, ки номи ягон духтара гирифта бошад, ягон бор нашида, ки номи ягон каса, худо ки чашм нарасад, туфтуф, ягон бор нашида. Ман ай оилаи хумон, ай масалан отам, очам, аком, додаром, апаом, ай дига дига, ай хона, мақсад, шукри худо, духтарча дорам, ай духтарчам. Чанд фарзанд доред? Духтарча дорам. Духтарчам на синфи ду, ай калониш. Ягон бор нашида, ки гуфта бошанд, ки чуба отаю хеле ки мардак мара зан гуфта боша, ки хеле нагуфти. Ягон бор нашида. Мақсад, ай ман боварӣ дорам. Ман, мақсад, чӣ хел бигӯм, бисёр шӯхӣ мекунам, ба даҳам бисёр шӯхӣ, ҳам ки ҷое барам, шӯхӣ мекунам. Лекин дар фикр мекунам, ки дар ҳамин барномаи шумо дар ҳаёти ман хел серьёзный шитам, хел серьёзный гап задам, ҳамин барнома буд. Ман ягон ҷодаи хеле чи як серьёзный гуфта, русӣ камкам модный када гап мезанем, серьёзный, ҷиддӣ бигем, вале бо дига хел метавон дар назари одамо. Якум бор дар ҳамин барномаи худа ҷиддӣ гап задам. Инакам ман дар ҳамон ҷо фақат шӯхӣ мекунам, механдам. Аз қафои кори худмон ягон кас не кор дорум, не бор дорум. Ҳар гапе ки мара меган, мақсад, раҳмат, гапи хуб меган ки гапи бад меган. Ва як гапи дига мегӯям, ки ман дӯсту ёр, рафиқ зиёд бар зиёд дорум. Кадом дӯсте ки дар бари ман истодага, пушти мардакимон истодага, дар бармон, кадом дӯсте ки ай бармон рафта, я пушти мардакимон рафта, он барои чӣ номард буд, қувват накард, дар бари мо бестар рафт. Ҳама вақт як гап дорум: мард будан дар кор, мард зиндагӣ кардан дар кор. Дар ҳамин дари биҳиштам навистага, ки ин ҷо ҷои даюсон нест. Якумш, ки худованд ҳеҷ кара даюс накунад, даюс шидан дар кор нест, фақат мард будан дар кор. Ташаккури зиёд, устодҷон. Миннатдор аз он ҳастем, ки дар барномаи мо ширкат варзидем ва сухани моро рад накардем. Дар анҷоми суҳбат ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза мо шуморо тамошо карданд ва то охири барнома моро ҳамсафарӣ карданд, дастгирӣ карданд, ба онҳо чӣ гуфтанед, дӯстон? Зинда бошанд. Таваккали ҳар яке шуморо ман ба худои пок месупорам. Худованди бузург аҳ дасти кам чашми ман набинанд, поку парвардигоро, худованди бузург, фақат ай дуо кунанд худоро, ки ай имон хориҷ мо накунад ҳамаона. Албатта, мо мардуми мусулмон ҳастем, мардуми тоҷик, мардуми тоҷдор ҳастем, мардуми хиратманд ҳастем. Ҳамавақт дар ҳурмати ҳамдигар бошему қадри ҳамдигарро бидонем. Боқӣ паноҳи ҳама ба худо, сарбаланд бошем. Ташаккури зиёд, дӯстоҷон, ҳазор раҳмат барон. Худованд нигаҳбон, дӯстони азиз, ва умедвор ҳастем, ки барномаи мо ба шумо маъқул шуд. Худованд нигаҳбон, то барномаҳои оянда.